салом, ман Абдуназаров Дилшод, донишҷӯи курси якуми Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон мебошам. Ман иштирокчии даври сеюм ва даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии илми фуруғи маърифат дар номинатсияи география ба ҳисоб меравам. Озмуни илми фуруғи маърифат дар тафаккури ҷавонон ин асосан як рӯйҳа мебошад, чунки аз ҳамин тарафи пешвои муаззами миллат пешниҳод шудааст, ки касе ки иштирокчии даври чорум ва ғолиби даври чорум мегардад, ба онҳо имтиёзот дода мешавад. Ин имтиёзот метавонанд, ки дар тамоми донишгоҳҳои Тоҷикистон ройгон таҳсил намоянд. Ва имтиёзи дигар ин аст, ки аз тарафи ҳамин пешвои муаззами миллат, ки имсол ҳамин мукофотпули ҳамин озмун 2 баробар зиёд карда шуд. Агар соли гузашта 35 000 буд, имсол аллакай 70 000 шудагӣ буд даври ҷои якумаш, ва дигар ҷойҳош ҳам ҳамин 2 баробар баланд карда шуд. бо метавонад, ки ҳамон маблағи онҳоро шояд дар ҳамон зиндагишон истифода мебаранд, ки барои донишҷӯ омӯхтанашон боз истифода мебаранд. Хай хулоси гап як озмунест, ки ҳамин тафаккури ҷомеаро низ баланд мебардорад ва ҳамин ҷавонон метавонанд, ки дар ҳамин сатҳи ҷомеа ҷои худро пайдо кунанд ва ба онҳо боз имкониятҳо дода мешавад барои ҷои кор дохил шуданашон, ё ин ки ба ягон муассисаи давлатӣ кор медоранд. Ман ҳамчун идеал пайрави устоди худ мебошам, чунки ӯ низ ба ҳамин мо низ ҳам пайравӣ мекунем, чунки ӯрам ҳамин дар олимпиадаҳои сатҳи шаҳри ҷумҳуриявӣ ва озмуни илми фуруғи маърифат низ сазовори ҷой гаштагӣ буд дар давраи худ дар байни студенту донишҷӯёда сазовори ҷой гаштагӣ. Моам ба пайрави ҳавай мехоҳем, ки ба ҳамон қуллавӣ, ки он шахс расидаги, мо ҳам ба ҳамон қуллаву бирасем. Ман аз ҳамин давраи хурдсолӣ ба ҳамин география шавқи бисёр доштам ва ҳамин маро водор менамуд, ки дар ҳамин озмунҳо ва олимпиадаҳои сатҳи шаҳрӣ ва сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок карда мехостам, ки ҳамин ҷойҳои намоёнро ишғол кунам. Ва ин ҳам бесабаб набуд, ки дар ҳамин соли хониши соли 2024-25 дар озмуни ҷумҳуриявии илми фуруғи маърифат иштирок карда сазовори дар даври шаҳриаш аввал сазовори ҷои якум ва дар даври ҷумҳуриявӣ бошад сазовори ҷои дуюм гаштам. Барои иштирок кардан дар озмун ба мо китобҳои тавсияшуда аз тарафи ҳамин вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо китобҳои тавсияшуда пешниҳод шудагӣ буд ва мо доир ба ҳамон китобҳо кор карда тавонистем, ки дар ҳамин даври шаҳрӣ ва даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои намоён гардем. Ва ман боз мехостам, ки ғайр аз ин дастовардҳое, ки дар дохили ҷумҳурӣ аст, мехостам дар олимпиадаҳои байналмилалӣ низ иштирок карда парчами Тоҷикистонро низ дар дигар ҷойҳам баланд бардорам. Боварӣ ҳеҷ гаҳ даст додан дар кор нест, чунки ман соли якумаш набуд иштирок кардан, ман ин соли дуюмаш буд. Соли гузашта ман то даври ҷумҳуриша рафтам, то даври чорумша мутаассифона дар даври чорумаш ҷо гирифта натонистам. Имсол ки тайёримонро ҷиддӣ дидем, дар ноҳия ҷои дуюма гирифтам, дар даври шаҳрӣ тонистем сазовори ҷои якум гардем ва бо мукофотпули ҳамин 30 000 сомонӣ, ва дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои дуюм гаштем бо мукофотпули 50 000 сомонӣ ва диплом бевосита аз тарафи пешвои муаззами миллат. Дар рафти ҷараёни ҳамин омодагӣ ба озмун душвориҳо бисёр буданд. Китобҳое, ки ба мо пешниҳод мешуданд, мо китобҳоро хай мехондем, лекин одам намефаҳмад, ки пешакӣ ба ӯ чӣ савол мебиёд. Айдини ҳамая мисол китоб агар 200-300 саҳифа дошта боша, айдини вай мо аз куҷо медонем кадомиш мебиёд. Ҳамин яке аз тарсҳои асосимон ҳамин чизо буд, ки метарсидем яке саволи меомад, ки мумкин ягон китобе, ки мо ҳамон номинатсия тавсияшуда нахондагем, ё ин ки лекин мо бисёр вақт ҳамин номинатсияи тавсияшударо хонда будем, аммо ҳамон чизоеш, ки дар кор буд. Бештар ҳамин саволо ба ҳамин Тоҷикистон рабт доранд, ҳамин саволҳои озмун бештар ба Тоҷикистон рабт доранд, чунки ҳамин бевосита, ки ҳамин дар ҷумҳурии Тоҷикистон мегзарад, саволо ҳам ай иқтисодиёти нави Тоҷикистон мешавад, ҳам ай демографияи нави Тоҷикистон мешавад. баъд дигар саволот метавонанд, ки аз ҳамин дигар китобҳои ҳамин фанни география шаванд. Баъд боз аз ҳамин китобҳое, ки мисол геология аст, ки яке аз китобҳо бевосита ба ҳамин фанни география наздик, чунки он дар ташаккули ҳамин кураи замин, ё ин ки дар ҳамин кай пайдо шудани замина ва ҷинсҳои дохили замина ҳамашда бештар ҳамин маълумот додага саволот бештар ҳамин чизо мешунанд.
ҳиссиёти падару модар дастгиришон бевосита хуб буд, ки ман метонистам хел ҳам дастгирӣ намоям ба воситаи ҳамин молиш дастгирии молӣ, ки ман мерафтам мехондам дар ҷои тавсияшуда, ки барои ҳамин озмун тайёр мешудем, мерафтем мехондем. Хай шавое мешуд, ки дер ҷои ҳамун вай дарси омӯзишимон дер мебаромадем, ба хона мерасидем хавотир мешиданд, ё ки баъзан вақт меомадам ба ҳамун ҷои хондан ма китобхонаро гирам баранд ма ҳиссиётшон баланд буд. Ба бевосита бибим қатъи ҳамин дар тамоми давраҳош бибим қатъи мерафт. Ташаккури худ ман ба ҳамин бибим мекунам, ки ман дар ҳамаи ҳамин зиндонҳо дастгирӣ карданд ва ҳеҷ вақт роҳ афтода нашуданд. Ҳамин дар даври ҷумҳурӣ ҳам ҷои дигар гирифтем, роҳ афтода нашуда буданд, ки ҳеҷ гап негуфтанд. Бо дар дигар олимпиадаҳо низ сахт тайёрӣ бин коре кунӣ якум ҷо бигир. Ба ҷавонон таманниёт дорам, ки дар чунин озмунҳо ва олимпиадаҳои сатҳи шаҳрию ҷумҳуриявӣ иштирок карда, на танҳо номи худ, балки ҳамин худро дар ҷомеа шинос кунанд ва тавонанд, ки дар ҳамин зиндагӣ ба як мақоме расанд, ки дар оянда ба онҳо лозим шавад ҳамин мақомшон. Ҳакамон дар ҳамин даври шаҳрӣ ва даври ҷумҳуриявӣ ҳакамоно сахтгир буданд, чунки озмун, ки бевосита аз тарафи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон назорат карда мешуд. Аз ҳамин сабаб доварҳо ба мо ҳам аз ҳамун китобҳои тавсия шуда бисёр савол медоданд ва ҳам аз китобҳое, ки берун аз ҳамин дар дохили муассисавӣ мехонанду ва берун аз он мехонанд, тавсия шудагӣ буданд. Ба мо аз онҳо савол меомад. Бештари саволҳо асосан аз ҳамин китоби географияи Тоҷикистон, иқтисодиёти он ва демография меомад. Баъд аз китоби иқтисодии мамлакатҳои ҷаҳон савол меомад. Баъд аз геологияи фанҳое буданд, ки бештар ба ҳамин номинатсияи география бештар наздик буданд. Саволҳо бештар аз ҳамино меомаданд. Бояд қарр намуд, ки ин озмуни ҷумҳуриявии илму фурӯғи маърифат бевосита аз тарафи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор карда мешавад, ки ҳамин худашон бевосита ба ҳамин озмун диққати ҷиддӣ медиҳанд ва дар он на ҳама одам иштирок карда метавонад, чунки ин як фазое мебошад, ки дар он одамон то дониши комил надошта бошанд, ба онҳо хел ҷой насибам намешавад баъзан вақт, ё ин ки баъзан одамое ҳастанд, ки бисёр мехонанд, 3 сол мехонанд, 4 сол мехонанд ва баъд ба ин қуллаҳои баланд мерасанд. Хай мо пешвои миллат, ки имсол боз ҳамин озмуна мукофотпулишона 2 баробар зиёд карданд, хай тавонистем, ки дар имсол бо ҷой гирем. Рақибон дар ин озмун бениҳоят қавӣ буданд. Бевосита агар даври шаҳрӣ, ки аз 4 ноҳияи душанбе меояд, ҳамаашон қариб, ки дар марказҳои бевоситаи ҳамин муаллимоне, ки самти озмун олимпиада дастсахтанд, бовоситаи ҳавоят таълим мегиранд ва мефаҳманд, ки фазои озмун чӣ гуна аст. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо ҷавонон чунин озмунҳоро ба роҳ монда савияи дониши моро сайқал дода мехоҳанд, ки мо дар оянда ягон ба ҳамин давлату миллати худ хизмат намоем. Миннатдории худро ба ректори Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Сатторзода Бобуҷон мерасонам, ки барои дар ин озмун тайёрӣ дидан мара аз дарсҳо озод карданд, чунки барои ҳамин озмун тайёр шудан бояд тайёр мешудем дар пеши маълимои ҳамон тавсияшудашон. Баъд ташаккури худро мерасонам, ки ба мо ҷавонон чунин имкониятҳоро низ фароҳам меоваранд ва бевосита мехоҳам, ки боз дар олимпиадаи фание, ки дар пеш истодааст ва ҷоми соҳибкорӣ аст, ки дар пеш истодааст, дар онҳо иштирок карда номи донишгоҳро баланд бардорам.